тоҷикистон бо баргузории як конфронси байналмилалӣ мехоҳад таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба зарурати ҳамкории бештар дар рафъи паёмадҳои тағйири иқлим ва обшавии пиряхҳо ҷалб кунад. ҳамчун омодагӣ ба ин ҳамоиши охирҳои моҳи май, вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон барои намояндагони дипломатии муқими душанбе ва расонаҳои ахбори ом рӯзи 14 март брифинг баргузор кард. дар он гуфта шуд, ки ҳамону фаҳмиши масъала комил ва яксон нест. Также показать взаимосвязь таяния ледников с последствиями изменения. ҳамчунин мехоҳем иртиботи обшавии пиряхҳо бо паёмадҳои тағйироти иқлим ва гармшавии саросариро нишон диҳем. баъдан ба баргузории таҳқиқоти васеътари илмӣ ва мониторинги раванди обшавии пиряхҳо мусоидат кунем, зеро имрӯз суолҳое ҳастанд, ихтилофҳое дар фаҳмиши раванди обшавии пиряхҳо вуҷуд доранд. олимоне ҳастанд, ки мегӯянд ин раванд меъёри муқаррарӣ аст ва дар вақти начандон дур ин ҳама муътадил мегардад. ҳамчунин донишмандоне ҳастанд, ки пешгӯиҳои ноумедкунанда доранд. Это норма, это в скором времени это нормализуется. Есть ученые, которые наоборот делают пессимистичные. қарор аст дар ҳошияи ин конфронс се ёддошт аз ҷумла эъломияи душанбе дар робита ба обшавии пиряхҳо имзо шавад. коршиноси мустақил Мирҳусайн Назриев бар ин аст, ки аз ҳар конфронси байналмилалӣ чизи мусбате дарёфт кардан мумкин аст ба шарти он ки хулосаҳои он натиҷаҳои амалӣ диҳанд. این پرابلم هیچی مثلا ریخو و عموم پرابلم تامین کردن آب آشامیدنی در کره زمین و یکی پرابلم های رقم یک تبدیل یافته است. گمان میکنم که شاید که جنبه اقتصادی همین جنبه اقتصادی مسئله همین آبی که در تاجیکستان هست در این کنفرانس ها مورد آموزش مورد بحث قرار گرفته. конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри душанбе 4 рӯз аз 29 то 31 моҳи май идома карда барои ширкат дар он бештар аз 400 кишвар даъватнома фиристода шудааст. паёмадҳои тағйири иқлим барои тоҷикистон низ яке аз масъалаҳои дарднок ба шумор меравад, зеро солҳои ахир пиряхҳои ин кишвари кӯҳистонӣ бо суръат об мешаванд. мақомот инро як мушкили ҷиддӣ унвон ва бо ташаббуси ин кишвар созмони милали муттаҳид соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон кардааст. президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон гуфтааст, танҳо дар чанд даҳсолаи охир бештар аз 1000 пирях дар тоҷикистон аз байн рафта, ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвар ба андозаи тақрибан 3-1 баробар кам гардидааст. аммо дар бораи роҳҳои ҳифзи он сухан камтар ва умед ба ҳамоишу ёриҳои байналмилалӣ бештар.